ассалому алейкум бинандаҳои азизу гиромӣ, ба таваҷҷӯҳи шумост барномаи иттилоотии ахбор мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон. Дар студия бо шумо Савсан Ғаюрзода. имрӯз дар қасри миллат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, вазири корҳои хориҷии Федератсияи Россия Сергей Лавровро ки бо сафари расмӣ дар Тоҷикистон қарор дорад, ба ҳузур пазируфтанд. дар мулоқот маҷмӯи васеъи масоили вобаста ба ҳамкории дуҷониба ва бисёрҷонибаи Тоҷикистону Россия баррасӣ шуд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар оғози суҳбат изҳор доштанд ки рушди мунтазами муносибатҳои Тоҷикистону Россия дар сиёсати хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон мавқеи хоса дорад. ҳалли масъалаҳои байниминтақавии тиҷоратии иқтисодӣ, таҳияи лоиҳаҳои муштараки сармоягузорӣ, ҷалби технология барои истеҳсоли маҳсулоти саноатӣ дар заминаи ашёи хом, коркарди нахи пахта, меваю сабзавот, маҳсулоти чорво, аз худкунии неъматҳои табиӣ, афзоиши содироти маҳсулоти кишоварзӣ ба бозорҳои Россия, баррасии масъалаҳои ташкили марказҳои нақлиёти логистикӣ аз самтҳои муҳиму ояндадори равобити ду кишвар номида шуд. зимни муҳокимаи масъалаҳои ҳамгироии сиёсӣ, амнияти минтақавӣ, ҳамкории ҳарбӣ ва ҳарбию-техникӣ, оид ба мубориза бар зидди терроризм, экстремизм, қочоқи маводи нашаовар ва ҷиноятҳои муташаккили трансмиллӣ, вазъи мураккаби сиёсӣ дар Афғонистон, ҳифзи сарҳади давлатӣ, татбиқи барномаи модернизатсияи қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон гуфтугӯи судманд сурат гирифт. ҷонибҳо зимни мулоқот ҳамчунин масъалаҳои мубрами ҳамкорӣ дар самти муҳоҷирати меҳнатӣ, фарҳангию гуманитарӣ, илму маориф, аз ҷумла сохтмони мактабҳои омӯзиши забони русӣ, ҷалби омӯзгорони рус ба муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумиро ҳамаҷониба баррасӣ намуданд. дар вохӯрӣ ҳамчунин дигар мавзӯъҳои вобаста ба муносиботи дуҷонибаи минтақавию байналмилалӣ муҳокима карда шуд. имрӯз дар доираи сафари расмӣ ба ҷумҳурии Тоҷикистон вазири корҳои хориҷии Федератсияи Россия Сергей Лавров ҳамчун рамзи эҳтиром ба таърихи давлатдории тоҷикон дар пояи муҷассамаи Шоҳ Исмоили Сомонӣ дар маҷмӯаи ваҳдати миллӣ ва эҳёи Тоҷикистон воқеъ дар майдони дӯстии шаҳри Душанбе гулчанд баргузошт. дар маросими гулчандбаргузорӣ меҳмони оли қадру масъулини вазорати корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ намуданд. идомаи ахбор. кишоварзони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров дар фасли зимистон бо тавсеяи олимони соҳа тадбирҳои бунёду ба шаклдарории боғҳо, коркарди кимиёвӣ, додани яхоби оби захиравӣ ва кишти сабзавоти барвақтиро дар зери плёнка амалӣ менамоянд. гузориши Равзали Раҳмон ва Илёси Бобоҷон. бино ба талаботи агротехникӣ, тавсеяи олимону мутахассисон дар давраи зимистон як қатор чорабиниҳои коркарди замин, омода намудани иншооти ирригатсионӣ, шӯршии заминҳо, додани оби захиравӣ, бунёди боғу ба шаклдарории дарахтон вобаста ба дараҷаи ҳаво ба мақсад мувофиқ аст. хоҷагидорони ҷамъияти саҳомӣ ба номи Саидхоҷа Унунхоҷаеви ноҳиби Бобоҷон Ғафуров дар таҷрибаи якчандсола кишти сабзии барвақтиро дар зери плёнка анҷом доданд. ин аз тадбирҳои истифодаи пурсамари замин аз як замин гирифтани се ҳосил ва даромаднокию таъмини бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти кишоварзии барвақтӣ мебошад. имрӯз дар ҳамаи заминҳое ки дар он ҷо имконияти яхобмонӣ ва шӯршоӣ мавҷуд мебошад, яхобмонӣ ва шӯршоиро гузаронида истода аллакай кишти сабзавоти барвақтиро оғоз кардаанд. аз он ҷумла айни ҳол мо барои кишти картошки барвақтӣ омодагӣ дода истодем. рӯзҳои наздик برای کشت نمودنی آن دورنامه‌ای که به ما پیشنهاد کرده شده است تمام چاره‌ها را اندیشیده می‌شود. омода намудани пойгоҳҳои обкашӣ, тоза кардани заҳбурҳо омили муҳими ҳосилхезии замин буда. дар ноҳия дастгоҳу таҷҳизоти 31 пойгоҳҳои обкашӣ таъмиру навсозӣ гардида, дар якчанд минтақа нисбат ба солҳои қаблӣ ҳаҷми бештари заҳбурҳо тоза карда мешаванд. бо истифода аз манбаъҳои оби худҷорӣ дар заминҳои корам шӯршӯӣ ва интихобан ба қитъаҳои замин ва боғот оби захиравӣ таъмин карда мешаванд. ин аз тадбири таъмини намӣ ва мубориза зидди ҳашарот муфид арзёбӣ мешавад. ҳоло дар ноҳия барои барқарор кардани пойгоҳи обкашии рухак корҳо ҷараён доранд. минтақаи рухаки аз пойгоҳи обкашӣ ба номи Исмоил Қоиров обёрӣ карда мешавад ва як пойгоҳи обкашии дигар ки солҳои зиёд фаъолият намекард имрӯз бо эътибор намудани обёрии ҳамин минтақа ва барқарорсозии пойгоҳи обкашии рухак-ду бо дастгирии мақомоти иҷрои ҳокими давлати вилояти Суғд амалӣ гардонида мешавад.
дар мавзеи арбоби ноҳия силсилаи чоҳҳои амудӣ сохта мешаванд ки аз тадбирҳои иловагии таъмини оби полезӣ барои боғҳои навбунёд аст. дар ин мавзеъ боғҳои кӯҳна барқарор ва боғҳои нави зардолую шафтолу аз ҷониби саҳмдорону иҷоракорон бунёд мегарданд. ҳамиша бирӯз бода ҳаво бисоид омад азбаски мувофиқи хабардодҳои шаборӯз ба наздики хунукӣ дар назар дошта шудааст. деҳқонони мо ҳаракат карда мобайни 5 рӯза ҳамин барқарор кунӣ боғ тамом кунем гуфта ҳаракат кардастем. интихоби ниҳол тарзи шинонидан нигоҳубину коркард бо маслиҳати боғбонҳои соҳибтаҷриба ва тавсияи олимон сурат мегиранд. бошад ҳам дар рӯзҳои охир ҳарорати ҳаво аз 8 то 10 градус гарм омад ки ин боғу токпараронро водор мекунад ки бояд онҳо корҳое ки ба боғу ток зарур аст корҳои агротехникиро аз рӯи тавсияи олимон ва корҳои талаботи агротехникӣ бояд тезонанд. бино ба маълумоти маркази обу ҳавосанҷӣ дар чанд рӯзи минбаъда боришоту сардиҳо дар назар аст ва дар ин давра барои эмин нигоҳ доштани боғот чорабиниҳои алоҳида гузаронда хоҳанд шуд. мавзӯи дигар бо назардошти сардиҳои фасли зимистон баъзе бемориҳо ба монанди зуком, сирояти шадиди роҳҳои нафас, диқи нафас, илтиҳоби шуш, шамолхӯрӣ ва фишорбаландӣ хуруҷ мекунанд. роҳҳои пешгирии чунин бемориҳо чӣ гунаанд? тавсияи мутахассисони соҳаи тиб дар гузориши зульфия раҳимзода. беэътибори зоҳир кардан нисбат ба саломатии худ махсусан дар фасли тирамоҳу зимистон метавонад ба авҷ кардани бемориҳои шадиди роҳҳои нафас, зуком, шамолхӯрии сахт ва дар нафароне ки фишорашон аз вазъи боду ҳаво вобастагӣ дорад ба фишорбаландӣ оварда расонад. ин гуна бемориҳои мавсимӣ бештар дар шахсоне хуруҷ менамоянд ки иммунитети организми онҳо паст гардида нисбати солимии худ бепарвогӣ зоҳир кардаанд. шахсоне ки гирифтори бемории фишорбаландӣ ҳастанд ва ин ки шахсони гирифтори бемории диабети қанд ҳастанд дар ин мавсими сармоӣ низ ин беморӣ дида мешавад ва албатта омилҳои ин беморӣ албатта ҳангоми саривақт муроҷиат накардан ба табиби оилавӣ, саривақт нагирифтани тавбатҳои дуруст, саривақт риоя накардани реҷае ки аз ҷониби табибони оилавӣ тавсия дода мешавад ва инчунин худсарона табобат кардан ба он омилҳое ки дар беморӣ дида мешавад аз ҷониби беморон, яъне ки ба худтавбаткунӣ даст мезананд. ба худтавбаткунӣ ки даст задан ин беморӣ боз метавонад авҷ гирад. зукум бемории шадиди сироятӣ буда он бо роҳи нафас мегузарад. ба ин беморӣ хурду калон бештар дар фасли сармо мубтало мегарданд. ҳангоме ки ҳарорати ҳаво паст мешавад, дар ин ҳарорат яъне ки вируси зуком зинда мешавад, пайдо мешавад ва дар ин ҳолат албатта вақте ки шахс ба он меъёрҳое ки барои истифода кардани либос, барои гӯем ки худро муҳофизат кардан, яъне ки он ғизоҳое ки тавсия дода мешавад аз онҳо истеъмол намекунад, дар ин маврид яъне ки масъуният паст мешавад. вақте ки масъуният ки паст шуд, вирус ба организм тоб меорад ва ҳангоми нафас кашидан метавонад аз шахси бемор ба шахси солим дар атрофи то 2-3 метр метавонад ба шахси солим гузарад ва ҳангоми ворид шудани вирус ба ковокии даҳон, ба ковокии бинӣ албатта вориди гӯем ки ҳуҷайраҳо шуда бо гардиши системаи хун ба тамоми организми инсон паҳн гардида ва оҳиста оҳиста анамун нишонаҳо, яъне ки ҳолати аввалияи бемор 2 рӯзро дар бар мегирад ва баъдан метавонад нишонаҳои клиникӣ яку якбора пайдо шаванд. ба хотири пешгирӣ кардани бемориҳои мавсимӣ, зуком, шамолхӯрӣ ва илтиҳоби шуш ҳар як шахс бояд ба обу тоби бадан машғул шуда ғизои гуногун ва солимро ба хотири нигоҳ доштани иммунитети организм дар вақту соати муайян истеъмол намояд. сайру гашт кардан дар ҳавои тоза, машғул шудан ба намудҳои гуногуни варзиш низ ба манфиат хоҳад буд. шахсе ки сигарро истифода мебарад ба бисёр бемориҳои марговар аз ҷумла дил ва саратони шуш гирифтор мешавад. кадом омилҳо боис мешавад ки инсон ба сигаркашӣ майл пайдо мекунад? тафсилоти бештари мавзӯъ дар таҳияи Нуриддини Қурбон.
табибон исбот кардаанд ки истифодаи сигор шахсро бемор ва оқибат ӯро ба марги бармаҳал оварда мерасонад. Дар дуди тамоку беш аз 4000 пайвастаҳои химиявӣ мавҷуд буда, аз онҳо беш аз 40 тоаш хафнок аст ки ба бемории саратон дил оварда мерасонад. сигоркашӣ ба бемориҳои дилу рак зарари худашро бевосита мерасонад. чунки ҳар як шахсе ки сигор мекашад бо гирифтори бемориҳои дилу рак бошад, дучанд маротиба зиёдтар афзоиши бемориаш нисбати шахсоне ки сиҳат ҳастанд мешавад. сигоркашӣ бештар ба шахсоне ки ба шахсон чунин зарари худашро мерасонад, яъне ки тапиши дилро зиёд мекунад. шахсе ки сигор мекашад нисбат ба шахсе ки сигор намекашад тапиши дилаш дучанд маротиба зиёд мешавад. ба бемориҳои фишорбаландии шараёнӣ, ба бемориҳои музмини ишемивии дил, ба бемории сактии миокард оварда мерасонад. имрӯз миёни ҷомеа махсусан ҷавонон, ҳатто занону духтарон андешаи ботиле мавҷуд аст ки гӯё инсон баъди истифодаи сигор асаби худро ором мекунад. ин андешаро табибон куллан маҳкум менамоянд. ин фикри нодуруст аст, ақидаи нодуруст аст. барои он ки баъди истеъмоли сигор ё нос майнаи сар дар ҳамин ҳолат мешавад ки хеле ки мегӯям гаранг мешавад ва сигнали организм ҷавобгӯ намебошад ва ин шахс дар муддате ки аз ҳамин ҳолат мадҳуш аст, муаммое ки дорад фаромӯш мекунад ва хиёл мекунад ки асабиу ором шудааст. дар асл муаммои ӯ ба ғайр аз ки ҳал нашудааст, бо вобастагии ҷисмонии рӯҳӣ ба ҳамин ҳол истеъмоли сигор ва нос пайдо мешавад ки ин дар ӯ дигаршавии шахсиятро низ пайдо мекунад. аз дуди тамоку бештар дил ва шушҳо осеб мебинанд ва сабаби марги инсон мегардад. сигоркашӣ ҳатман ба бемориҳои саратон ҳам зарари худашро мерасонад. мо ҳамчун табиб мутахассис гуфтанӣ ҳастем ки шахсоне ки бештар сигор мекашанд ба бемории саратони шуш гирифтор мешаванд ва бисёри шахсоне ҳастанд ки доимо сигари дар дасташон ҳаст ё ин аст ки дар зери лабони онҳо сигор ҳаст ва ба бемориҳои саратони лаб, саратони забону гӯем ки сурохҳои даҳон гирифтор мешаванд. тамоку барои занон низ хеле зараровар аст. тамокукашӣ ба духтарон то дараҷае таъсир мерасонад ки ҳатто безурёт мегардонад. модарони тамокукаш фарзандоне ба дунё меоранд ки иллатҳои гуногун доранд. пеш аз ҳамо онҳо бемориҳои нейропсихикӣ дошта вазнашон аз меъёр кам мешаванд. бо мақсади пешгирӣ ва коҳиш додани сигоркашӣ ва ҳифзи саломатии аҳолии соли 2011 дар кишвар қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи маҳдуд намудани истифодаи маҳсулоти тамоку ба тасвиб расид. нуриддини қурбон, баҳодури истам, умеди усто барои барномаи ахбор. ба андешаи олимону мутахассисон ҳангоми гуфтугӯи зиёд бо телефони мобилӣ майдони электромагнитӣ ба бадани одам гузашта боиси гирифтор шудан ба бемориҳои асаб ва саратон мегардад. дар замони муосир ки аз телефонҳои мобилӣ бо мақсади дарёфти иттилоъ зиёд истифода карда мешавад, бояд шаҳрвандон аз таъсири бади он саломатии хешро ҳифз намоянд. гузориши маҳмадалӣ Сафар ва Маъруфи Абдулло. аксарияти шаҳрвандон ҳамроҳ телефони мобилӣ доранд ва тӯли рӯз тавассути он соатҳо гуфтугӯ мекунанд. истифодаи бештари телефони мобилӣ ба ғайр аз расонидани хисороти молӣ ба сокинон боиси гирифтор шудан ба бемориҳои гуногун мешавад. тавре ба назар мерасад, аксарияти шаҳрвандон на як, ду ва ё зиёда телефони мобилӣ бо худ мегиранд ки ҳар кадом ба андозаи кофӣ ба саломатӣ зарар мерасонад. дар натиҷаи тадқиқоти илмии чанд соли охир олимону мутахассисон оид ба зарари телефони мобилӣ муайян карданд ки ҳангоми аз меъёр зиёд истифода бурдани он майдони афканишоти электромагнитӣ пеш аз ҳама ба мағзи сар осеби ҷиддӣ мерасонад. дар сурати тағйироти на чандон калони мағзи сар метавонад ба тамоми организми инсон таъсири бузург расонида боиси ба вуҷуд омадани бемориҳо аз ҷумла саратон гардад. дар як гапзанӣ на бештар аз 2 дақиқа ва дар як шабуна рӯз на бештар аз 15-20 дақиқа бояд ки гап зад, чунки агар мо қоидаҳои бехатаро иҷро накунем, дар натиҷаи тадқиқотҳои олимон мо ҳам хел сарчашмаҳо дарёфт кардем ки майнаи сари одам то 1 градус гармӣ баланд мешавад ки ин метавонад боис шавад ба илтиҳоби пардаи болои майнаи сар. ва баъзе аз олимон тадқиқот гузаронданд аз 300 нафар беморие ки ташкила ё омоси майнаи сар дошт, аз онҳо 35-40% бештар аз 10 сол
телефонҳои мобилӣ истифода мебурданд. ба ҷуз аз мағзу майнаи инсон зарари телефони мобилӣ ба узвҳои шунавоӣ низ таъсири бад мерасонад. ҷараёни осебрасонии телефони мобилӣ ба узвҳои шунавоиро табибон чунин шарҳ медиҳанд. телефони мобилӣ вақте ки мисол гирён бошад ба худ як майдончаи магнитиро ба вуҷуд мебиёрад ва ин майдончаи магнитӣ ба торасабҳои гӯш ки ин торасабҳо барои гузаронидани овози гӯш ба дохили майнаи сар меравад, зарари манфии худро мерасонад. бисёри ҷавонон имрӯз бо тариқи гӯшмонак мусиқии бисёр баландро гӯш мекунанд ки ин оварда ба чӣ мерасонад? Ба тез кор кардани пардаи таблӣ. фикр кунед ки агар пардаи таблӣ аз меъёри худ зиёд ёки ба овози ёки ба садои баланд агар кор кунад, он оҳиста ба чӣ оварда мерасонад? Ба ғафсшавии пардаи таблӣ. вақте ки пардаи таблӣ ғафс шуд, чӣ мешавад? гузаронидани овоз, яъне ки нейронҳои овозҳое ки ба нейронҳо мубаддал шудаанд, кам мегузаронанд ва аз ин ҳисоб бисёр оварда мерасонад ба пасшунавоии нейросенсории дутарафа. телефони мобилӣ ба организми оботоб наёфтаи кӯдак нисбат ба одами калонсол зарари бештар дорад. аз ин рӯ истифодаи он барои кӯдакони то 16 сола маҳдуд карда шудааст. бо сабаби он ки ташаккули мағзи сар якчанд сол идома меёбад, баъди 16 солагӣ низ худдорӣ аз истифодаи телефони мобилӣ ба муҳлати бештар мувофиқи мақсад хоҳад буд. гуфтугӯи аз ҳад зиёд бо телефони мобилиро сари ҳар қадам мушоҳида кардан мумкин аст ки сарфи назар аз сину сол бештари шаҳрвандон вобастаи ин воситаи муҳими алоқа ба дастрасӣ ба иттилоот гаштаанд. тадбирҳои эминӣ аз хатари телефони мобилӣ ба саломатӣ танҳо бо роҳи безарурат ва кам истифода кардани он ба шумор меравад ки риоя ва диққати аввалин дараҷа додан ба ин масъала шаҳрвандон хешро аз таъсир ва паёмадҳои ногувори он ҳифз хоҳанд кард. мегузарем ба хабарҳо аз хориҷи мамлакат. бар асари амали террористӣ дар шаҳри Могадишои Сомалӣ 10 нафар ба ҳалокат расид. сӯхтор дар як бинои баландошёнаи истиқоматии шаҳри Парижи, Франсия сабаби марги 7 нафар шуд. шарҳи ин ва дигар хабарҳо дар таҳияи ҳамкоронамон. гурӯҳҳои силоҳбадаст ба минтақаи аҳолинишинӣ дар раи Суфи вилояти Самангони Ҷумҳурии Исломии Афғонистон ҳамла карданд. дар натиҷа 10 сокини осоишта ба ҳалокат раста, 8 каси дигар маҷрӯҳ шуд. сипас миёни сокинон ва силоҳбадастон муноқишаи мусаллаҳона сар зад ки дар рафти он 7 силоҳбадаст маҳв гардид. дар қисми ҷанубии вилояти Қандаҳор бошад, қувваҳои ҳарбии ҳавоӣ қароргоҳи силоҳбадастонро мушакборон намуданд. дар натиҷаи зарбаҳои ҳавоӣ 13 силоҳбадаст безарар карда шуда, чанд ҳаммаслаки онҳо захмӣ гардид. дар рафти амалиёти нерӯҳои ҳарбии ҳавоии Ҷумҳурии Исломии Афғонистон дар вилояти Қандаҳор сокинони осоишта зарар надиданд. бар асари зарбаҳои ҳавоӣ қароргоҳ ва анбори яруқу муҳимоти ҷангии гурӯҳҳои мусаллаҳ хароб карда шуд. дар пойтахти Сомалӣ шаҳри Могадишо амали террористӣ анҷом дода шуд. дар натиҷа 12 нафар ба ҳалокат раста, чанд каси дигар ҷароҳат бардошт. мувофиқи маълумоти расида, нақлиёти бо маводи тарканда муҷаҳҳаз дар назди як бинои маркази савдо тарконда шудааст. аз зарбаи таркиш биноҳои атрофи ҳодиса ва чанд нақлиёт зарари ҷиддӣ диданд. ҳамчунин дар Сомалӣ силоҳбадастони номаълум роҳбари яке аз бандарҳои калонтарини ин кишварро ба ҳалокат расонданд. дар як бинои баландошунаи истиқоматии пойтахти Франсия шаҳри Париж сӯхтор сар зад. дар пай ҳодиса 4 нафар ба ҳалокат расида, 25 каси дигар ҷароҳат бардоштанд. вобаста ба ин кормандони хадамоти наҷодиҳӣ сокинони атрофи ҳодисаро ба ҷойҳои бехавф кӯчонданд. барои хомӯш намудани алангаи оташ, кормандони хадамоти оташнишонӣ тавассути техникаҳои махсус мубориза мебаранд. сабабҳои сар задани сӯхтор дар бинои баландошунаи истиқоматӣ дар шаҳри Париж муайян нест. дар минтақаҳои лижаронии кӯҳҳои Алпи Италия, Швейтсария, Австрия ва Франсия тарма фаромад. бар асари офати табиӣ 10 нафар ба ҳалокат расида, як каси дигар бенишон гардид. бештари ҳалокшудагон дар шаҳри Ауси Италия ба қайд гирифта шудааст. дар робита ба ин ҳукуматдорони кишварҳои мазкур ба сокинон ва сайёҳон ҳушдор доданд ки вобаста ба хавфи тармафароӣ аз сафар ба минтақаҳои кӯҳӣ муваққатан худдорӣ намоянд.
дар музофоти ятенги буркина-фасо амали террористӣ анҷом дода шуд. дар натиҷа 14 нафар аз сокинони осоишта ба ҳалокат расида, чанд каси дигар маҷрӯҳ гардиданд. вобаста ба ин хизматчиёни ҳарбӣ дар се минтақаи музофоти мазкур бар зидди гурӯҳҳои силоҳбадаст амалиёт гузаронданд. дар рафти амалиёти махсуси сохторҳои қудратии буркина-фасо бар зидди силоҳбадастон 146 тан аз узви гурӯҳҳои тундраву ифротгаро безарар гардонда шуд. ҳамзамон низомиён дар рафти амалиёти махсус дар ҳаҷми калон яроғ ва техникаҳои ҳарбии силоҳбадастонро нобуд карданд. дар қисми шимолии италия боришот обхезиро ба миён овард. минтақаҳои аҳолинишини наздикии шаҳри Болония дар иҳотаи обхезӣ қарор гирифтанд. кормандони хадамоти наҷодиҳии сокинонро тавассути чархбол ба ҷойҳои бехавф кӯчонданд. офати табиӣ хатҳои интиқоли нерӯи барқро корношоям карда, ҳазорон нафар бебарқ монданд. туғёни об дарахтонро решакан карда, ба ҳаракати нақлиёт дар роҳҳо халали ҷиддӣ ворид кард. барои бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ, кормандони хадамоти дахлдор сафарбар шуданд. дар Босния ва Герцеговина низ боришот сабаби обхезӣ гардид. туғёни об ба роҳу пулҳои нақлиётгард зарар расон. гурӯҳҳои наҷодиҳӣ сокинонро ба ҷойҳои бехавф мекӯчонанд. дар бандари пойтахти Кабу-Верде шаҳри Прая, кормандони мақомоти полис аз дохили як киштии боркаш 95 тонна кокаинро ёфт ва мусодира намуданд. ба гуфтаи кормандони мақомоти полис, киштӣ бо парчами Панама аз Америкаи ҷанубӣ ҷониби шаҳри Танҷаи Марокаш шино карда, иштибоҳан ба бандари шаҳри Прая омадааст. зимни кофтукоп, кормандони сохторҳои қудратӣ аз дохили киштии боркаш беш аз 9 тонна маводи нашъоварро мусодира карданд. дар як бинои маркази савдои шаҳри Албуркёрки, штати Нью-Мексикои Штатҳои Муттаҳидаи Америка таркиш рух дод. дар натиҷа як нафар ҷон бохта, чанд каси дигар ҷароҳат бардошт. дар бораи сабабҳои ба амал омадани таркиш маълумот дода нашудааст. дар маҳалли ҳодиса барои муайян кардани рух додани таркиш, кормандони мақомоти полис фаъолият доранд. дар музофоти Британияи Колумбияи Канада қатораи боркаш аз хати роҳи оҳан берун шуда ба садама дучор гардид. бар асари ҳодиса 3 нафар ҷон бохт. тибқи иттилои расида, ҳангоми ҳаракат бо сабабҳои номаълум 30 вагони қатораи боркаш аз хати роҳи оҳан берун шудааст. садама начандон дур аз қисми шарқии шаҳри Филд ба қайд гирифта шуд. барои дақиқ кардани сабабҳои рух додани садамаи қатораи боркаш, кормандони хадамоти дахлдор дар маҳалли ҳодиса фаъолият доранд. бинандаҳои азиз, тавре дар оғози барнома иттилоъ додем, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, вазири корҳои хориҷии Федератсияи Россия Сергей Лавровро, ки бо сафари расмӣ дар Тоҷикистон қарор дорад, ба ҳузур пазируфтанд. вазири корҳои хориҷии Федератсияи Россия Сергей Лавров пас аз мулоқот бо асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон андешаҳояшро ба хабарнигорон чунин баён дошт. Дамы и господа, добрый день. Положительная беседа у президента Таджикистана Эмомали Шариповича Рахмона. Мы обсудили весь комплекс наших союзнических отношений стратегического партнерства, констатировали их поступательное развитие и, в частности, отметили, что торгово-экономическое сотрудничество, инвестиционные взаимодействия находятся на подъеме. Товарооборот за прошлый год увеличился почти на треть, и вскоре предстоит очередное заседание межправительственной комиссии по торгово-экономическому сотрудничеству, где будут рассмотрены новые проекты, в том числе в сфере энергетики, к чему проявляют интерес наши таджикские друзья и российские экономические операторы. Мы говорили также о необходимости более активно развивать инструменты взаимодействия в сфере сельского хозяйства. Реализуется, надеемся, скоро это уже станет практикой, договоренность наших президентов о создании зеленого коридора для импорта таджикской сельскохозяйственной продукции. Ведется также переговорная работа по созданию оптового распределительного центра, что также будет способствовать более эффективному прохождению всех таможенных и прочих процедур для доставки таджикской продукции на российские рынки. Говорили о военно-техническом сотрудничестве, констатировали общую заинтересованность в реализации в полном объеме программы модернизации вооруженных сил Таджикистана. И много времени уделили нашему гуманитарному, культурному, образовательному взаимодействию. Мы отметили неизменный интерес президента Таджикистана к поддержанию здесь на хорошем уровне позиции русского языка. Мы очень ценим такое отношение. Тысячи
таджиков, граждан Таджикистана учатся в наших университетах. И по инициативе президента Рахмона, в дополнение к действующему в Душанбе Российско-Таджикскому славянскому университету, сейчас большое внимание уделяется среднему образованию на русском языке. Здесь, в Таджикистане, работают по договоренности наших руководителей более 50 российских преподавателей русского языка, физики, химии, математики, биологии, информатики, помогая продвигать российские стандарты в учебную систему Таджикистана. И кроме этого, по договоренности двух президентов завершается подготовка документов о том, чтобы здесь построить 5 школ, которые будут работать по российской программе. И, конечно, мы обсудили ситуацию в Центральной Азии, прежде всего в контексте тех угроз, которые сохраняются из Афганистана, террористическая угроза, наркоугроза. Мы тесно сотрудничаем по обеспечению безопасности наших стран, Таджикистана, в качестве форпоста Организации договора коллективной безопасности. И я в целом считаю, что мы очень полезно провели переговоры. Признателен президенту за то внимание, которое было оказано нашей делегации. И продолжим более подробно рассматривать международную проблематику в Министерстве иностранных дел с господином Мухридином. Спасибо большое. идомаи ахбор. дар ноҳияи рашт дар баробари бунёди мактабҳои навузамонавӣ ҳамчунин дар шафати муассисаҳои таълимӣ биноҳои технологӣ сохта мешаванд. мақсад аз бунёди биноҳои технологӣ ба омӯзиши касбу ҳунар ҷалб намудани хонандагони муассисаҳои таълимӣ мебошад. гузориши Дигули Маҳмуд. сохтмони биноҳои технологӣ дар назди муассисаҳои таълимӣ ҷиҳати азхудкунии касбу ҳунар барои хонандагон пешбинӣ шудааст. бо бунёди чунин иншоот ҳамаи синфхонаҳо бо тамоми таҷҳизоти зарурӣ барои азхудкунии касби дузандагӣ, ресандагӣ, таомпазӣ, дастгоҳу лавозимоти махсуси касбҳои дуретгариву харротӣ, техникаи электронӣ ва мизу курсиҳо пурра таъмин карда шуданд. дар ин синфхонаҳои замонавӣ аллакай духтарону писарон бо ҳидоятҳои омӯзгорон касбҳои дузандагиву пухтупази таомҳои миллӣ, дуретгариву харротӣ, устои коркарди чӯб, наққошӣ ва дигар ҳунарҳои талаботи бозори меҳнатро то андозае аз бар карданд. кушодашавии маркази ҳунаромӯзӣ дар назди муассисаи рақами 13 як эҳтироми ба дар соҳаи маориф буд ки дар он 737 нафар хонандагон аз این مرکز هنرآموزی هنرهای دوزندگی، پسندگی، دوردگری را می‌آموزند. در ناحیه رشت 144 عدد مؤسسه‌های تعلیمی فعالیت داشته. از روی برنامه‌های پیش‌بینی شده، مرحله به مرحله در نزد مکتب‌های دهات تشکیل مرکزهای کسب هنرآموزی و جلب خوانندگان برای آموزش کسب‌های طلبات بازار مهنت تحریزی شده است. امروز ها در نزد مرکز تحصیلات لغوی ما 6 محفل‌های هستند که در آنجا خوانندگان هنرهای مردمی را آموخته ایستادند. حکومت جمهوری تاجیکستان بابت پیشرفت تعلیم و تربیت نسل نورست آموزش کسب و هنر وابسته به طلبات بازار مهنت دوام سالهای آخر از حساب برنامه‌های پیش‌بینی شده حکومت جمهوری بنیاد ملی اجتماعی مبلغ‌گذاری تاجیکستان اینچنین دیگر شریکان سرمایه‌گذاری در جماعت‌های شهرک و دهات ناحیه رشت ده‌ها بیناهای تعلیمی دوآشانه دارای صنفخانه‌های کشاد و برهوا، زیربناهای علاوگی، شبکه مستقل گرمدهی و دیگر تجهیزات ضروری را ساخته به استفاده دادند تا خوانندگان در این صنفخانه‌های زمانوی تحصیل نموده سویه دانش و کسب آموزی خود را باز هم صیقل دهند. ایدیگولی محمود، دادرجان میرزازاده، برای برنامه اخبار از ناحیه رشت. بیننده‌های عزیز و گرامی، آن همه خبر و گزارش‌هایی که تا این ساعت به دست ما رسیدند منظورتان گردانیدیم. خیر، سلامت باشید.